мардҳо гӯш кунед. зану шавҳар духтарчае доштанд. ин мард бисёр ҳамсараш занашро азоб медод, мезад. рӯзе падару духтарчааш бозӣ доштанд. падар ин гуна мегуфт: қалби падар, ҷони падар. модар ногаҳ чашмаш афтод. мардакҷон, духтарамонро дӯст медорӣ? гуфт: бале, хело дӯсташ медорам. рӯзе ба шавҳар медиҳем, худо хоҳад. агар рафту шавҳараш духтарамонро азоб диҳад, занад, чӣ? мард як лаҳза истод. ҳар касе духтарамро чӣ коре кунад, мекушам гуфт. ҷаҳл кард. зан нигоҳ карду гуфт: мардак, ман ҳам духтари марде ҳастам, ки маро бисёр дӯст медорад. намехоҳем касе духтарамонро азоб диҳад, намехоҳем касе духтарамонро занад. аммо занони мо, ҳамсарони мо ҳам духтари касе ҳаст.